салом алейкум аз шаҳри Левакан, дӯстони азиз. Имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар байни ду продажни журналист, ман дар назар дорам Додоҷон бо кличкаи Додик, дигин продажни журналист Муҳаммад Иқболи Садриддин бо кличкаи Чумо. Дар байни 2 сол мардуми шаҳри Тоҷикистон чӣ тӯҳматое ки набуд Муҳаммад Иқболи Садриддин мана кард. Не только Муҳаммад Иқболи Чумо. И группаи бисёри экстремисто ҳаст 3-4 мусри дигар аз ҷумҳурии Тоҷикистон худшона ватандӯст мегиранд, но хужи хоино ҳастанд. Водкабек, Девнателев, Шакалбек, дусе мусри дигар. Но ман на сирқ шидам, на айрам гаштам. А имрӯз рӯи рост Додоҷон бо кличкаи Додик Муҳаммад Иқболи Садриддинам барфак сафед гуфтесай. Рӯи рост гуфтесаш қумандон ғулом, арӯси қумандони ғулом. Пагашда Иқболи Чумо мебурояд, Додоҷон алкаш. Рӯи рост гуфтесай ки ту чорти дар ҷога дашт менӣ ва гуфтаи Иқболи Чумо. Дӯстони азиз, итари продажниёи ба ном оппозитсияро ман якум бор дидистам. Дар постел, яъне дар ҷога ту касе бошӣ набошӣ, мо бояд гап назанем. Бисёр чора мо бояд гап назанем. Ин шакало мо ба дуст ҳисоб кардашон метавонем. Ай 18 то 20 нафар зиёд нестанд. Но мара ин рӯзо қаҳр мекунад. Барои чӣ? Зури мо намераса зидди фашистоиро мо бояд сари вақт овардан дар кор буд, пишти панҷарада ҷошон кардам дар кор буд. Но мо кор накардесем. ира ман гуфтестам, и дарши мегӯм. Но ман кӯшиш кардестам ки мо бояд то охири сола ҳама ин шакалоро бояд пишти панҷара ҷо кунем. барое ки мо якҷо нестем. Но Муҳаммад Иқболи Садриддин ба як гапи Додоҷон сахт аламаш карда. Иқбол мегӯяд, ту ки ҳастӣ эй алкаш? Ту дар ҳаёти ман лезит кардесӣ. Стоп, дар ҳаёти ман. барои қумандон ғулом ту гап назан. барои чӣ Муҳаммад Иқболи Садриддин ту қимоб ҳастӣ? барои чӣ? ман ҳамин рӯзо фикр кардестам ки ман биромада минени хима зидди ба ном мухолифо гап задестам. Шумо дурӯғ мегӯед зидди ин миллат. сраза Исоқу Файюба вай кардагиян. пагашда мебурем Исоқу Файюб имрӯз бояд зидди мо гап занам. барои чӣ зидди шумо? ӯ маҷбур ай. ӯро маҷбур кардагиян. ки маҷбур кардаги аст? хаб. Исоқу Файюб озод аст. шуморо маҷбур кардагиян. имрӯзо дар Франсия именно Муҳаммад Иқболи Садриддинам дар спискаи террористон наштагиян. шумо мефаҳмед? ин муретон. насиб боша 3-4 моҳи дигар ҳамаи шуморо дар спискаи террористон менависанд. бояд дӯстони азиз, Додоҷон Атабуллоев, имрӯз мардуми шаҳри Тоҷикистон бояд Додоҷон бояд зидди именно ба ном Наҳзати Ислом, ки имрӯз Наҳзати Ислом запрещено аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российской Федерация как ИГИЛ. Именно бояд дар эфир бибурояд ва факт далел Иқбола бояд бигӯяд ки ту Чумо ҳастӣ. метавонад Додоҷон Атабуллоев, но ин чорт ин кора накардесай. ман намедонам барои чӣ. ман бисёр фикр мекунам ва фикрам Додоҷон бепул мемонад, сраза поша дар қутақи Иқболи Чумо мемонад, $300-400 мегирад, бо хаб мекунад. пул бучид, бо сраза Чуморо чумарид мекунад. барои ҳамо ҳамватанони азиз, дар ҳаёт Чумо нашинем ранги Иқбол. вақте ки Чумо шинем дар ҳаёт ва мебуроем металбем. баъд мебуроем як каса тӯҳмат мекунем, пул талаб мекунем. дар ҳаёт
мард чидан дар кор аст. Мардуми шариф Тоҷикистон. Дар ҳаёт ранги Исоқов Аюб мард чи. Бипурен ҳақиқатро гап занем. Зинда бошем.